Kim şehir bachoo dangara like ra bzai ne bardor ay dangara yakam ne bardor ay dangara omad ya iPhone 15 Pro Max patch kardum chiqira telefona ka telefona arzon dodum 1200 so'm dagi chaka 1200 so'm iPhone 15 Pro Max patch ka sorto zur shay bo sorto zur shay maqsad telefoncha beni hoyad навай patch ka коробка заранин навуштин дора кадоитон бардоро бихарин ҳамин модель телефон як камакакш мундаги ҳамин модель телефон ранг ҳами яка камакакш мундаги доставка 25 шаҳр дар вилоят хатон айшо тимо бардоро доставка бепулай бардоро 25 шаҳр дар вилоят хатон айшо тимо доставка бепулай кадоин бардоро ай шаҳр душанбе ай шаҳри ваъдат ай шаҳри кулуб шумо телефоно истифода бурдагӣ доред ку беу дар хонатон телефоно беутона биёрен болоиштун бутен ай пеш гам мезанам алишида бардоро фақат магазини яка испон кучаи борбин алишида фақат ай пеш гам мезанам бихарем 25 шаҳр дар вилоят хатон айшо тимо бардоро доставка бепулай телефон чӣ хеле ака 100% шебачои дангара лайкора бизани лайкора бизани арзон додумш бародарда лайкора бизани iPhone 15 Pro Max гизала овардагим подписат сакен ки хел бардора ина нархи телефоно бухавар шава бихарем 25 шаҳр дар вилоят хатон айшо тимо доставка бепулай бардоро ай бардори TikTok бениҳоят миядорум ки қадастгирӣ мекунем ҳама то дар раҳмат боварӣ надоштам ки ин қода мара дастгирӣ мекунад бардори қапаскума бисомашам давра раҳмат калон ай бардори TikTok чӣ гуфтанем YouTube дам канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро YouTube дам канали хидмат дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем дар панаҳи худо бошед.